вақте ки келину хуштоманд ба якдигар соз намегиранд, дар ин муносибатҳо гунаҳгор марди он хона аст. чӣ хел? бештари вақт мардо фикр як муддат мегузарад ва соз мегиранд, хай соз мешаванд, ё ин ки хат мекунанд, фикр мекунанд ки хай занҳо худашон ба як сари маслиҳат биёянд, ё ин ки бештари вақт фақат занашонро гунаҳгор мекунанд, зери лату кӯб қарор медиҳанд, сахтгирӣ мекунанд. вале агар чуқуртар нигоҳ кунем аз нуқтаи назари равоншиносӣ, ин масъалае ҳаст ки дар байни ду зан муҳаббати як мард истодагӣ аст. яъне ду зан барои муҳаббати як мард бо ҳамдигар меҷанганд. яъне модар метарсад ки аз муҳаббати фарзанд маҳрум мемонад, яъне ки чӣ хеле ки дар ҷомеаи мо мегӯянд писараш занкалон мешавад ва келинаш пурра писарашро аз ӯ ҷудо мекунад, ва келин метарсад ки шавҳараш ӯро тарк мекунад, мехоҳад ки ӯро ба қадри ӯ ҳам бирасанд, он ҳам зани ин хона аст, як мавқеи худашро мехоҳад ки дар он хонадон пайдо кунад, хуб, ва мехоҳад ки ҳис кунад ки ин ҳам як қадру қимате дорад. то замоне ки марди он хона чашм мепӯшад ва фикр мекунад хай соз мешаванд, як вақт мегузарад соз мешаванд, ё ин ки фақат як тарафро гунаҳгор мекунад, яъне ки фақат оилаашро гунаҳгор мекунад, хеле масъалаҳои калон дар он оила мешавад. ин ҷангу ҷанҷолҳо тамом намешаванд. вале замоне ки ин мард мавқеи худашро пайдо кунад ва фаҳмад ки бале ман писари модарам ҳастам, писар ҳастам, барои ин зан ҳам ман шавҳар ҳастам, яъне ин занам болои ман ҳақ дорад ва на ҳамеша дар ҳамаи ҳолат модарон ҳақанд ва на ҳамеша келинҳо келинои хубанд. яъне ки бояд ки ҳар ду тарафро бинад ва як муомилаи боадолатона дошта бошад. ба модар ҳамчун писар, бо зан ҳамчун шавҳар. яъне ки дар ин масъалаи ҷангу ҷанҷоли байни келину хуштоманд фақат келинро гунаҳгор накунад. шумо чӣ фикр доред? ҳатман дар комментария нависед. лайк ва подпискаро фаромӯш накунед.